Ассалому алейкум дӯстони азиз. Ин шабакаи Голос Мигранта мебошад ва ман Ҳабибулло Қурбонов бо шумо ҳастам. Дӯстони азиз, қариб тӯли 2 моҳ буд ки бо шумо навор пешниҳод накардем. Инам як ду мушкилиҳо доштем, сабабаш ҳамин буд. Мушкилиҳои техникӣ буданд ва шукри Худо оҳиста оҳиста ҳал шуда истодааст. Худованд насиб кардаги бошад ҳал мешавад ба рӯзҳои наздик ва мо ҳар вақт хабарҳои навро сари вақт ба шумо пешниҳод мекунем. Хабарҳои нав, наворҳои таълимӣ, тарбиявӣ, наворҳои хуб пешкаши шумо ҳатман мекунем. Ва ҳоло бошад як чанд мавзӯъҳоро пайи ҳам ки ҳам хабарҳо ҳастанд, ҳам мавзӯъҳои ҳастанд ки шумо бояд огаҳ бошед. Тайёр кардагӣ ҳастем, пешкаши шумо менамоям. ба шумо гуфтанидам ки наворро то ба охир тамошо кунед. Шояд мавзӯъҳои охири навор будагиаш ба шумо лозим аст, хабари хуб аст шояд барои шумо. Аз ҳамин хотир наворро то ба охир тамошо кунед. Фикрҳои худро оиди ин хабарҳо дар комментариҳо ҳатман бинависед. Мо то ҷое ки вақтамон ҳаст, то ҷое ки қувватамон мерасад, мехонем ва ҳатман ҷавоб медиҳем. пеш аз сар намудани мавзӯъҳоямон, биёед як навори кӯтоҳ ҳаст ки ӯро тамошо мекунем ва мегузарем ба мавзӯъҳоямон. дӯстони азиз, дар ширкати Даво қарор дорем. хело буд ки ба шумо ин ширкатро тавсия накарда будем. чӣ тавре ки мебинед, якчанд доруҳои гиёҳии нав ворид кардам ба ин ширкат ки ин ҳам барои саломатии мо аст, барои ба қувват кардани мардонагӣ эпимедиум ная-паста ва ҳамчун маккан. боз дар инҷо мо мебинем свечи барои геморрой, барои простатит. инаш бошад барои фарбеҳ шудан аз самиёнван. колик винт аст дар инҷо барои мушакҳо, барои нагрузка, шамолхӯрдагӣ, дарди миёну ҳамин чизҳо аст. ва дар инҷо боз чӣ аст? ин бошад бендекс аст, барои резондани кирмҳо аст ва инаш бошад мази френк аст. дар инҷо якчанд намуди капсулаҳо ҳастанд. капсула 490 мина барои кӯдакон аз 3 сола боло аст. бисёр фоидаи хуб дорад. капсулаи сенол аст дар инҷо. капсула мумиё бо 4 нитмин, капсула 490 мина. инҳо ҳамаашон агар хато накунам тақрибан 500 сумӣ ҳастанд. мази френк 700 сум аст. бендекс бошад 500 сум аст. дору барои фарбеҳшавӣ 700 сум аст. ва дигар доруҳое ки гуфтам метавонед ба ин номерҳое ки мебинед занг зада пурсед. ҳамчунин барои резондани кирмҳо дар инҷо сенол аст. ин бошад масла 490 мина ҳаст, дар 2 намуд ба шумо пешкаш мешавад. ва ин якчанд намуди собунҳое аст ки аз ҳар гуна алафҳои гиёҳӣ аз кишварҳои арабӣ тайёр карда шуда ба инҷо оварда шуда ҳастанд. ва дар инҷо якчанд намуди дигари навъҳои масла 4 нитмин ва дигар намуди маслаҳо аст аз қабили хилба барои простатит, барои дарди гурдаҳо, барои хунукзадагӣ ва дигар намуди чанд намуди зубная паста ҳаст. хамираҳои дандоншӯӣ барои ҳар намуди дардҳои дандон бисёр сахт фоида мекунад. чӣ хеле ки мебинед, якчанд намуди доруҳои нав ба ин ширкат ворид гаштааст. метавонед ба рақамҳое ки дар навор дида истодаед занг занед. ба тамоми шаҳру областҳо равон мекунанд. махсусан манаин бошад барои устухон аст, барои пайвандакҳое ки сахт фоида дорад. ин ҳам капсула аст. дӯстони азиз, ширкати Даво яке аз ширкатҳое ҳаст ки хело бузург аст ва муҳоҷирони тоҷик ҳамеша ба ин ширкат муроҷиат намудаву доруҳои гиёҳӣ харидаву худро табобат мекунанд. ба тамоми областҳо тариқи почта Россия равон мекунанд. дӯстони азиз, барои ин намуди рекламаҳое ки мо ба шумо пешниҳод менамоем, шумо дар комментарияҳо гапҳои ҳархела нанависед. ин кори мо ҳамин аст. мо ҳеҷ вақт ба шумо ягон чизи безебро тавсия намекунем. ширкати Даво ширкатест ки хело вақт шуд кор мекунад. аз 1 сол зиёд шуд, таи 2 сол мешавад. бисёри нафароне ҳастанд ки аз инҳо оптунбор мегиранд ва бисёри нафарҳо ҳастанд ки аз инҷо доруҳо харидорӣ намуда табобат ёфтанд, шифо ёфтанд, раҳмат гуфтанд ва умедвор ҳастем ки шумо ҳам занг задаву доруҳои лозимии худро харидаву табобат меёбед ва раҳмат мегӯед. خب دوستان عزیز، اولین چیزی که میخواستم با شما برسونم اینم درباره بچه‌هایی که با تاکسی زدن مشغول هستند، یعنی که رانندگی میخواهند بکنند.
ин аст ки ширкатҳое ки ба таксӣ задан сару кор доранд, яъне агрегаторҳо ба монанди Яндекс, Визёт, Максим, чандтае ки ҳастанд, ба қароре омаданд ки минбаъд онҳое ки мехоҳанд ба ронандагӣ дар ширкати онҳо ба кор бидароянд, пас аз тафтиши тӯлонии дурудароз, тафтиш дар бораи надоштани судимост, лишение прав, барои наркозависимост, яъне ки зависимӣ будан аз алкоголь, аз ҳамин чизҳо, ҳамаи ҳаминҳоро гузашта баъд минбаъда ронандаро ба кор мегиранд. Бинобар сабабе ки ва ҳамаи инҳоро данияҳоро аз база данияи мисол ФМСу МВД ва аз ҳамин ҷоҳо мегиранд. Бинобар сабабе ки мо муҳоҷирони тоҷик агар ягон бар судимост доштагӣ бошанд ҳам дар Тоҷикистон аст, агар лишени прав доштагӣ бошанд дар Тоҷикистон аст ва ин ҳуҷҷатҳоро барои гирифтани данниҳо база данияи Тоҷикистон дар инҳо доступ надоранд, барои муҳоҷирони тоҷики мо хеле душвор мешавад ва бисёри экспертҳо чунин гуфта истоданд ки барои муҳоҷирон кор кардан ҳамчун ронанда дар ин ширкатҳо қариб ки ғайриимкон мешавад ва агар имконият ҳам ки бошад, як мушкилӣ зиёд мешавад. Тоҷик рафта бояд справка биёрад барои оне ки ӯ зависимист нест аз ҳамин наркотику, аз алкоголу, аз ҳамин чизҳо. Рафта судимост доштагӣ надоштагиашро бояд биёрад, ҳуҷҷат биёрад, баъдан лишение прав, агар аз Тоҷикистон будагиҳоро дар ин ҷо агар боз қабул кунанд, агар хулоса гап як мушкилӣ калон мешавад болои муҳоҷирон, агар ин қарорро дар ҳақиқат ба рӯи кор монанд. Агар барои ҳамин онҳое ки таксӣ мезананд, тайёрии худро бубинед, агар чунин қарор барояд, ягон кори дигар ёбед барои худ. Ва дуюмин хабаре ки мехостам барои шумо бирасонам ин аст ки дар Санкт-Петербург минбаъд онҳое ки ба ин шаҳр меоянд ва онҳое ки аз ин шаҳр мераванд, дар ҳар ду ҳолат ҳам аз тафтиш мегузаранд. Чӣ гуна тафтиш аст? Яъне ки баъза даниқати проверка мекунанд ва баъд туро дар он шаҳр қабул мекунанд. Яъне ки ба мошин рафта истодаӣ, туро аввал проверка мекунанд, баъд сар метиҳанд не. Вақте ки худ дар ҳамон шаҳр регистратсия кардан мехоҳӣ, пеш аз регистратсия кардан проверка мекунанд. Ин қариб дар ҳамаи шаҳрҳо аст ва вақте ки регистратсияи ту вақташ тамом мешавад, муҳлаташ, вақте туро аз ҳамон қайди хона бояд бароранд, як бор аввал база даниқати проверка мекунанд, баъд мебароранд. Дар сурате ки шумо агар ягон нарушение кардагӣ бошед, патент накардед, ягон кори безеб кардед, шуморо ҳатман запрет въезд мемонанд, баъд ҷавоб метиҳанд. Шаҳри Санкт-Петербург вақтҳои охир хизмати муҳоҷирон хело сахтгир шуда истодааст. Боз ба наздикӣ бояд як картаи нав ба роҳ монанд ки карта мигранта ном дорад ва дар дохили он карта патенти мигрант муҳоҷир, чекҳои ҳармоҳааш, иннинаш, боз мигратсионная картааш, регистратсияаш, ҳамин чизҳоаш дар дохили карта запис карда мешавад ва бояд муҳоҷир онро бо худ дошта бошад. Ва дар паспортни контроли ҳамон шаҳри Петербург гуфтанд ки ин карта муҳоҷирро аз бо худ гардондани паспорт озод намекунад. Бо доштани ин карта паспорт ҳатман бояд бо худи муҳоҷир бошад. Вале дар соати будани ин карта дигар чеку, регистратсияу, патенту ин чизҳоро бо худ гардондан лозим нест. Вале ин як мушкилии калон аст барои муҳоҷирони мо, чунки бисёри муҳоҷирони мо граница нарафта паспорти худро равон мекунанд, печати фалшивӣ зада, мигратсионная картаи фалшив меоранд. Дар ин вақт бисёр ҳолатҳо ҳастанд ки муҳоҷирони мо дар дуди метроҳо, дар раҳҳо, дар ҳар ҷо ҳамон пулисҳое ки онҳоро медоранд мебарад, нишон метиҳад мигратсионная картаи фалшивӣ, ё ки патентро калон моҳ кардагӣ буд, дигар ҳар моҳ чеки фалшивӣ қати гашта истодааст. Милисҳо инро ба чашм намефаҳманд ва мебинанд ки ҳамаш будааст, ҳама гуфта таҳ карда муҳоҷирро метиҳанд. Вале минбаъд онҳо ин чизҳоро, ин қоғазҳоро дигар нигоҳ намекунанд. Онҳо ҳам махсус гадҷети худро доранд, яъне ки дастгоҳи худро доранд ки картаи муҳоҷирро гирифта мемонанд ва мебинанд дар он ҷо ки ин моҳа патенташ барвақт гузаштаасту муҳоҷир насупоридааст, ё ин ки мигратсионни картааш мебинад ки якум бора аз Тоҷикистон омадагиаш ҳасту ин чанд тига баъдинаш ягон ташт дар база нест. аз ҳамин хотир як мушкилии калон мешавад барои муҳоҷирон ва боз дар он ҷо экспертҳо мегӯянд ки ин барои ба хотири
از بین بردن من همین بازاری посредников است که посредников میبینند که دیگر مهاجران با کاغذهای آنها کارهایشان بود نمیشود. دیگر مهاجران البته که این چیزها رو استفاده نمیبرند، مجبور میشوند که لگال کار فعالیت کنند و اینها هم دیگر کارهایشان به معنی میشود، بازیشان کلید میشود، دیگر حجت‌های آنها، سپراوکاهای آنها، چک‌های فالشیوی آنها به کار نمیرود، مجبور میشن کارخانه‌های خود رو برهم بدهند. ولی این برای مهاجران یک رازخود زیادی است، یک سرگردانی هست. شماره زیادی مهاجران است که نلگال کار فعالیت میکنند، آنها رو دیپورت میکنند، آنها رو زپرت ویز میمونند. من نمیخوام همه شما رو به این خبرها بترسونم، ولی در سامانه‌های اینترنتی درآیید، خوانید، نوستی برای میگرانت گفته نویسید، میبراید، میخونید و خودتون هم میبینید کارت میگرانت در پیتر باید به نزدیکی فعالیت کند. خبری سیوم که میخواستم به شما برسانم این است که نацбанк یعنی بانک ملی تاجیکستان یک سیستم انتقال مبلغ‌ها رو که همچون میانرو посредник میانی مشتری میانی مثلا شرکت‌های денежный перевод که هستند، золотая корона، Юнистрин، Western Union، میانی همینا برنامه خود رو هم میخواهد وارد کند و با گفته آنها تا جایی که من از اینترنت خواندم با این سبب میتواند که یک چند خوف‌ها رو، خطرها رو که در اکونومیکای تاجیکستان ضررهای خود رو میرساند با همین برنامه برهم بدهند. ولی بسیار اکسپرت ها گفتند که به این هم تا حالا یگان ضرر در اکونومیکای ما نبود و اگر این برنامه رو باید از 1 سپتامبر جاری میکردند و اگر جاری هم کنند کمیسیای تا حالا که 1% است، 1.5% است، 2%، شاید 2% شود، شاید 2.5% شود و این برای مهاجران باز یک رازخود زیادی است و فکر میکنم که اگر چنین شود مهاجران باز برمیگردند به پیشینه طرز پول روان کردن، یعنی که پیش وقتها بود نلگال پوتیوم و پولش روان میکردن با راه غیر قانونی با طرز والوچیک ها روان میکردن با 1%. آنها حالا هم هستند، حالا هم عمل میکنند، مهاجران آنها را خوب میشناسند. اگر چنین سیستم فعالیت کند روان کردن پول تا 2%، 2.5% شود، فکر میکنم که نبرات یعنی برعکس به اکونومیکای تاجیکستان ضرر زیادتر میکند، چون که مهاجران غیر قانونی مبلغ‌های خود را روان میکنند به پدر و مادران خود. این بود یک چند خبرهایی که به شما رسانیدم و یک خواهشی برادران است که از من بسیار 10-12 نفر خواهش کرد قریب که درباره شرکت هایی که ستیوی مارکتینگ هستند بسیار بچه ها رو دعوت میکنند و در آنجا پول های خیلی پول های کلان داده و در آمدن در کار است. آیا همین شرکت ها راست هستند یا دروغ هستند، چگونه هستند؟ من میخواستم درباره آنها با شما پورا یک تا کرده فهمونم. در کامنتار منتظر میشوم خواهش های شما رو. اگر شما خواهش داشته باشید، اگر شما همون قدر وقت داشته باشید که 6 همون سخن ما رو گوش کنید، من درباره شرکت های اکسیتیوی مارکتینگ کار میکنم، بسیار معلوماتی کلان دارم و در آنجا در اومدن 35,000 70,000 40,000 90,000 هر خیلی پول ها کلان در کار است که در اویو بعد همچون اعضای آن شرکت باشی و عاقبت چی می شود. این برای فهموندنش وقتی زیاد در کار، یگان 12 دقیقه، شاید 10 دقیقه، 8 دقیقه شاید من فهمونم. از همین خاطر اگر شما خواهش داشته باشید من در نوار آینده حتما درباره این شرکت ها به شما معلومات خوب میدهم. امیدوار هستم که از این نوارهایی که پیشنهاد شما کردم، از این خبرها شما یگان چیز برای خود گرفتید. کوشش میکنم که این نوار اولینمون بود، برای همین خاطر معلومات هایمون کمتر بود. پس از یک چند سرگردانی بودیم نو با خود آمده و شما صحبت کرده ایستادیم. امیدوار هستم که همه شما ساق و سلامت هستید، تنصیحت هستید. نوار رو حتما با یار دوستان خود پدیلیت کنید و تا نوارهای آینده خداوند نگهبان شما باشد. سخنهای شما رو یعنی که فکرهای شما رو در کامنتاری ها انتظار هستم. خیر و روی کار.